Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари ғариб, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро 18 та тракторои фурӯшӣ беҳтарин пачкарам ҳаст, корфармидагирам ҳаст, мини тракторам бародаро ҳаст. Баҳри шумо омода кардагием бародаро. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷиқед. Дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Дар шумо чизе маъқул боша ҳатман дар комментария бинависед. Иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри шумо пешкаш кунем. Ва шумо чизе фурӯшӣ ки дошта бошед, ҳатман рақамҳои ман WhatsApp дар рӯи экранай дар ҳамёр равон кунед. Иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран аз шумо ҳамиқа илтимос мекунам ки видеоро то охир тамошо кунед ва як дона лайка фаромӯш накунед. Худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. Трактор МТЗ соли баромадаш 2017 соли сӯзишвориш дизелни бародаро. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ба ҳама лозимияташ мақсад ҳама чизош қати фурӯхта мешавад бародаро. Нархша 190 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. 4 калисаи бародаро. Трактор ягон камбудӣ надорад. нархша 190 000 сомонӣ гуфтагиай. касоне ки харидорӣ марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. дуюм трактори фурӯшӣ Беларусия бародаро 820 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳия Қабодиён ба Айрасия нав овардагия бародаро. солаш 2019 4650 соат ҳамагӣ гаштагия. ягон камбудӣ надорад. нархша 160 000 сомонӣ мега. 4 салаҳай бародаро. беҳуда мега илтимос занг назанед. нархиш 160 000 сомонӣ. касоне ки конкретна харидор бошед марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. сеюм трактори фурӯшӣ МТЗ 81 соли баромадаш 2015 соли бародаро. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ягон ҷош кушодагӣ нест мега бародаро. ай Беларусия овардагия. нархиш 150 000 сомонӣ. трактор қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. нархша 150 000 сомонӣ мега. бо аз наздикӣ савдо карда мешавад. касоне ки харидоре ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед бародаро марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро чорум трактори фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе соли баромадаш 2015 ягон камбудӣ надорад. ина скватра италиям ҳастак бародаро. нархша 180 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад мега. ҳама чизош 100%. ягон камбудӣ надорад. пулукам доштааст. ина бародаро касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. нархиш 180 000 сомонӣ. панҷум трактори фурӯшӣ бародаро Т28 қарор дорад дар ноҳияи Дӯсти Ҷиликӯл. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. тилишкашам фурӯхта мешавад. нархша 30 000 сомонӣ мега. ҳамаш 100% мега. ягон камбудӣ надорад. бо савдо карда мешавад. 30 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. хай касоне ки харидоре марҳамат бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактор соза мега. ягон камбудӣ надорад. шашум трактори фурӯшӣ бародаро тилишкашам қатишай бародаро. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. нархша 35 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародаро. ина 6619 номрои телефонш охириш 918 30 6619 занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мега соза ягон камбудӣ надорад. мегирӣ фақат замин ҷифт мекунӣ мегарди бародаро. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ҳафтум трактори фурӯшӣ Беларус 95 соли баромадаш 2011 солай. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. ягон дард пард надорад бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархша 180 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад бародаро. трактор беҳтаринай. 4 салаҳай. ҳамаш 100% мега. аз занг занед. бо айпешӣ савдо мешавад аз 180 000 сомонӣ. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. ина бародаро ҳаштум трактори фурӯшӣ Т40 қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. ҳамаш 100% нормалия мега. хизмат мекунад. нархша 25 000 сомонӣ мега. 4 салаҳай бародаро.
ягон камбудӣ надорад, бо савдо ранд мешавад 25 000. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ҳамаш 100% бародаро. трактор T40 марҳамат. наҳам трактори фурӯши T40 бародаро. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад, комплект фурӯхта мешавад, тилишка, плуг, сихмола ҳамаш ҳастай, нав мотор кардагия бародаро. документош ҳаст, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100% мега. хайна бештар маълумот дар рӯи экран навистагия бародаро. қарор дорад дар шаҳри Данғара, нархша 45 000 сомонӣ мега ки ина бародаро трактори тилишкаш 45 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, аз номи канали мо салом расонед, иншоалло ба шумо ҳатман скидка мекунад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран. даҳам трактори фурӯшӣ бародаро. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад, навистагия ин бародар худаш ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри Исфара, нархша 23 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. фақат мега илтимос занг занед аз соати 8 то соати 22 шава. занг занед, телефонаш кор мекунад бародаро. ай 22 уса дига занг назанед, нархша 23 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. 11 трактори фурӯшӣ, соли баромадаш 2019 солай, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. ҳамаш 100% мега, раднои ҳамаш айхичай падзакас Беларусия овардагия мега. шитобет дер намонед бародарон, навистагия худаш нархша 235 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо гуфтагия ки ягон камбудӣ надорад. се салаҳай бародаро трактор ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100%. касоне ки харидори марҳамат бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 12 трактори фурӯшӣ мини тракторай бародаро, қарор дорад дар шаҳри Бухта, Қурғантепа, дар ҳолати хуб қарор дорад, мега ягон камбудӣ надорад, нархша 40 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро худтон мебинед чӣ чиз дорад. касоне ки мақсад конкретни харидор бошед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. 13 трактори фурӯшӣ бародаро, МТЗ 81, қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархша бародаро 200 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ҳамаш 100% балонош наванд, ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуб қарор дорад. ин чизош ҳамаш қатӣ фурӯхта мешавад бародаро. инами дар рӯи экран чизе ки дидаисе ба ҳамиё қатӣ фурӯхта мешавад. 200 000 сомонӣ. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед, ҳама чиз қатӣ фурӯхта мешавад. 14 трактори фурӯшӣ бародаро, МТЗ 82, соли баромадаш 2013 солай, 4 салаҳай бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Восе, нархша 160 000 сомонӣ мега. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад, плугшам фурӯхта мешавад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, арзон мешавад мега. харидор фақат занг занед, арзонани мешавад. нархша 160 000 сомонӣ мега. касоне ки харидоре, ина бародаро трактори девонагиай. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародаро. 15 трактори фурӯшӣ бародаро, МТЗ, соли баромадаш 2011 солай, трактор дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, нархша 140 000 сомонӣ мега. ина бародаро ҷифкниша хутон бинед чӣ хел ҷифкаагиай, ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100% 140 000 сомониш мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед бародаро, марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор 4 салаҳай бародаро, марҳамат, занг занед. ина бародаро 16 Алтаяй, хай бародаро ош трактор дорад, даминаш я Алтаяй, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор, коробка, заводской айхча мега. нархша 65 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%, нархша 65 000 сомонӣ мега. касоне ки харидори конкретни харидор боше, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед.
ина бародаро 17 МТЗ 1283 соли баромадаш 2011 қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Трактор дар ҳолати хуб пачка қарор дорад. нархша 470,000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо карда мешавад. дар магазине бародаро пачкаай кӯҳна нестагӣ пачка тракторай дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 470,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. аз номи канали мо фақат салом расонед, ба шумо скидка мекунад. 18 трактори фурӯшӣ МТЗ 82-1 соли баромадаш 2021 солай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сол кафолат дорад бародаро. соаташ ҳам 500 соат кор кардагиай бародаро, ҳамаш 100%. нархша 330,000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо карда мешавад. бародарои тракторо пачкаҳанд. касоне ки харидоре марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.